Азия Плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. Шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. як гурӯҳи махсус ба тафтиши қазияи гирдиҳамоии сокинони вилояти Бадахшон ва шаҳри Хоруғ дар робита ба кушта шудани сокини ноҳияи Рошқалъа шурӯъ кардааст. гурӯҳи вижаро прокурори генералӣ Юсуф Раҳмон роҳбарӣ карда, он аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҳайати 20 нафар ва 6 нафар нумояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ таъсис дода шудааст. хабар медиҳад ҳафтаномаи қонун ва ҷомеаи вазорати корҳои дохилӣ. ёдовар мешавем, ки хоҳиши ҳамоиши эътирозӣ бо талаби таҳқиқи одилонаи қазияи марги Гулбидин Зиёбеков ва муҷозоти гунаҳкорон рӯзи 25 ноябр оғоз гардид. Зиёбеков барои содир кардани ҷинояти гаравгонгирӣ ва зӯроварӣ нисбати хизматчии давлатӣ дар пайгарди қонунӣ қарор дошта, ҳангоми амалиёти боздошт намоӣ захмӣ карда шуд. ҷамъ омадагон танҳо пас аз ваъдаи ҳукуматдорон барои ба ҷавобгарӣ кашидани гунаҳкорони қазия майдони марказии Хоруғро тарк карданд. дар зарфи 10 моҳи соли ҷорӣ теъдоди рекордии амалҳои коррупсионӣ ба қайд гирифта шуда низоми бонкӣ аз аввалин ниҳодҳои фасодзадаи Тоҷикистон гуфта шуд, менависад Спутник. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия давоми 10 моҳи соли ҷорӣ 822 санҷиш гузаронда ба маблағи беш аз 325 миллион сомонӣ зарари молиро ошкор кардааст. дар натиҷаи амалиётҳои агентӣ 227 миллион сомонӣ ба буҷа баргардонда шуд. зарари умумӣ ба давлат аз ин гуна ҷиноятҳо 446 миллион сомониро ташкил медиҳад. мутаассифона баъзе мансабдорони вазорату идораҳо, корхонаву муассисаҳо ва шахсони воқеиву ҳуқуқӣ то ҳол гирифтори фасоди молӣ ҳастанд, таъкид кардааст агентии зидди коррупсия. вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин ҳамроҳ бо сафири фавқулода ва мухтори Тоҷикистон дар Ӯзбекистон Абдуҷаббор Раҳмонзода дар Ташкент ба корҳои сохтмонии бинои сафорати Тоҷикистон дар Ӯзбекистон оғоз бахшиданд. барои сохтмони бинои намояндагиҳои дипломатии Тоҷикистон дар маркази шаҳри Ташкент дар масоҳати 1.5 гектар замин ҷудо шудааст. тибқи лоиҳа маҷмӯаи биноҳои сафорат аз қароргоҳи роҳбари намояндагӣ, бинои консулӣ, хонаҳои истиқоматӣ барои кормандон, толори зиёфат ва маҷлисгоҳ, гузаргоҳҳои назоратӣ, таваққуфгоҳ ва инчунин майдончаи варзишӣ иборат мебошад. дар қаламрави ҷумҳурӣ сарфи назар аз баланд будани нархи маҳсулоти гӯшти аз афзоиши саршумори чорвои калони шохдор ва истеҳсоли гӯшт хабар дода мешавад. мувофиқи маълумоти агентии омор дар кишвар ба ҳолати 1 ноябр саршумори чорвои калони шохдор дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ қариб 2.5 миллион сар, яъне назар ба як соли пеш 35,5 ҳазор сар зиёд ва ҳаҷми истеҳсоли гӯшт аз 180,5 ҳазор тонна ҳам гузаштааст. илова бар ин аз аввалияи соли ҷорӣ тавлиди гӯшти мурғ беш аз 1.5 баробар афзоиш ёфтааст. дар ҳамин ҳол арзиши бозори гӯшти гов 67 сомонӣ ва ҳадди аққали музди меҳнат дар Тоҷикистон 400 сомонӣ гуфта мешавад. раҷабой аҳмадзода раиси вилояти суғд аз рафти корҳои сохтмонӣ дар корхонаи сохташавандаи Талкоголд, ки ба зудӣ тавлиди тилло ва сурма дар он ҷо роҳандозӣ мегардад, дидан кардааст. дар назар аст, ки корхона дар як сол 1000 тонна тилло тавлид мекунад. муайян шудааст, ки феълан корҳо барои насби хаттии истеҳсолӣ идома доранд ва дар конҳо маъдан истихроҷ карда мешавад. дар майдони сохтмон ҳудуди 600 нафар кор мекунанд. тибқи нақшаи пешакӣ корхона бо иқтидори коркарди то 5000 тонна маъдан дар як шабона рӯз дар соли 2022 ба кор дароварда мешавад. сохтмон дар дуюмин корхонаи калонтарин дар минтақаи Тебеа Душанбе саноати кӯҳӣ бо иқтидори солонаи ҳудуди 1 тонна тилло низ идома дорад. хуб, ин буд нашр ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube дида бошед.